Салом духтарако созай назайн саломати хубай духтаро престиж бо омадагем акция рафта истодай акция беҳтарин борои новинкаи баҳоронашона овардиян беҳад хушрӯ марҳамат метавонанд бо нархи дастрас ҳатман аз престиж омада харидорӣ кунед. бозори корвон тарафи тило бозор байни 6-ум ва 7-ум дарвоза подвалшина престиж баъд аз амин ворид гаштани ами подвал якум магазин мешавад. нигоҳ кунед беҳад хушрӯ дар гардиш якум магазин мешавад. хулоса нигоҳ кунед духтарако анами футболкаи фасони хушрӯра 120 сомон бо 45 сомон шидай. ира бинед охи чихел хушрӯ размеро чихелай то синфи 7-8 ай чанд сола сар мешавад ай синфи 1 сар мешавад то синфои 7-8 размер ҳастай подросткови диден чихел хушрӯ 120 сомон будай нархошон ҳозир 45 сомон шидагай. доставка дорен касоне ки имконияти омадан надорен марҳамат рақамошон ҳаст дар дохили шаҳр доставка доранд дар ҳақиқат ҳам фасон баъд медонен борои престижа худтон медонен ки ҳамаш моли турсияу гуанҷӯай сифатҳои беҳтарин доранд борошон бо биёнин аз наздик бинен ва духтароира бинени қакртачои фасон престижда акция рафтаистай инами 120 сомонӣ бо 40 сомон кардияна. ира бинен охи чихел хушрӯ чай размерошон чихелай то 2.5-3 солара размер ҳаста. ина марҳамат нархошон 40 сомон шидагай. каседа дар корай ҳатман биён борошон ҳамаш бори гуанҷӯ бори туркияй аз наздик биён бо бинен боваридору маҳқултон мешавад. бозори корвон тарафи тило бозор байни 6-ум ва 7-ум дарвоза даян подвалда престижа ҳам аллакай медона бо ина ба ҳар ҳол як бори дигар такрор кунем биёен духтаро бовар кунен беҳтарин сифат доранд бо арзон кардаган ана ва ё худиёшона диден духтаро чихел хушрӯанд ана меоям қиматӣ будан ҳозир 45 сомон кардияна. ина подростковишам ҳастай беҳтарин то синфи 3-4 размер доранд диден духтаро расветкоша бинен моделоша бинен чихел хушрӯ и футболкаҳоям 45 сомоная. ина теннискои хушрӯ доранд футболкаи фасон доранд ҳамаша 45 сомон кардагиян. сифати борошонда гап нест духтарако марҳамат метавонен интихоб кунен дар авакак шумода доставка мекунанд. ира бинен ё биёен бо беҳтар мешавад барое ки интихоби бор дар престиж хеле ва хеле зиёдай. мана марҳамат и тарафа биненда ҳамаи ҳамида ҳози акция рафта истодай 40 сомона. ана иноям хушрӯ айно 50 сомона. ин чи ина ба ёра бинен барои ид хушрӯ духтаро нигоҳ кунен 50 сомонӣ шидагиай. мана марҳамат омада аз наздик бинен. и тараф чи мана ин тарафам худичои фасон доранд. ина ино 90 сомон будай 50 сомон шидагиай. диден духтаро чихел хушрӯ ира бинен духтаро пиҷакои фасони хушрӯра 50 сомон кардагиян турецки оригиналай марҳамат престиж аксияи калон эълон кардагиай. духтаро худтон омада натонен бинависен доставкатон мекунанд кам мондагиай ба назар бигирен. ина 50 сомон. бозори корвон тарафи тило бозор байни 6-ум ва 7-ум дарвоза даян духтаро марҳамат подвалда престиж. ана жимпира чанд сум кардагиян иам туркиян духтарони и гуанҷӯай ирам 50 сомон кардагиян иам 100 чанд сума жимпирояй марҳамат ёра чанд карден 50 сомон. хушрӯча духтаро нигоҳ кунен 50 сомон. ҳатман престиж биёен доставка доранд агар омада натонен нависен доставкатон мекунанд. ина иноро чанд карден 100 сомон худаш тоқая и двойкай духтаро 100 сомон. ина марҳамат ина ёям худиёи калон 50 сомон размерои калони хушрӯ. мана марҳамат и кожинкиотон чанд ина ино 150 сомон. ина сифатҳои хубай ком халиян духтаро биёен ябучни фасон. иёра чанд карден худаш тоқая иё 80 сомон. ва духтароира бинен ҳамқа хушрӯай тройкачаи фасон рубашка дора подтяжка дора даже четверка брук дора бо ина бо бабочка дора. диден чихел хушрӯчай марҳамат кам мондагай ба назар бигирен духтаро кам мондагай 100 сомон марҳамат беҳад хушрӯ. иам 100 сомон иам 100 сомон турецкиана. мана марҳамат тройкаи турецки дар престиж лекин дона дона мондагай аҳамиятен духтаро бароям акция эълон кардагиян на успед карден биёен
бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 6 و 7 дарвоза подвал престиж духтаро беҳад интихоби васеъ ҳама чи даҳози акция рафтиста куртка худи чизе мегирен арзон шидагай марҳамат биёен распродажа дар престиж тамошобинони азиз нигоҳ кунен худичои фасона 25 сомон кардаган нигоҳ кунен чихо хушрӯ мана чанд намудуш ҳастай 25 сомони ина касседа дар курай размерош ҳаст биёен ази бор бисёр омадагая 25 сомони успед кунен нигоҳ кунен охи чихо хушрӯ чаян бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 6 و 7 дарвоза даян подвалда мана марамат престиж ҳатман омада аз наздик борошона бинен аксияи калон рафта истодай беҳтарин молора бо нархи дастрас метонен харидорӣ кунен ана ино бошад 35 сомон мана 35 сомоношона бинен чихо хушрӯ чаян мана беҳад фасонча 35 сомон борои престижа медонен духтаро и бори аввал нест ки ман авор мегирам аз иҷа медонен ки бори Туркия бори Гуанҷуа сифатҳои беҳтарин доранд ҳамаш борои қиматияи акция эълон кардаган арзон шудагай ира бинен хиқа хушрӯча 35 сомон марҳамат духтаро ҳеҷ шанса аз даст натиен ҳози сезони ҳамина омада барои духтаракотон барои бачаакотон аз престиж бо нархи дастрас харидорӣ кунен мана ино ҳамаш 35 сомон иҷада боша бо ин хелва яко ҳаста як бор биненда худиёи размерои калон иноям 35 сомонай мана то синфи 5-6 мешава 35 сомон марамат ишаишда хушрӯ ишаишда хушрӯ ина беҳад фасонча ира бинен чихо фасончаи худиёи хушрӯра акция кардиян 90 сомон буд 50 сомона карден марҳамат аксияи калон рафта истодай дар престиж размерошона бобинен калон ай то подросткови размерора ҳастай 50 сомонӣ ина иҷада модел бисёрай ҳамаша 50 сомонӣ кардагиянд худиёра бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 6 و 7 дарвоза даян подвалда магазини престиж ира бинен бурако чихо хушрӯан ҳамаш кадомаша мегирен ҳамино ҳози 50 сомон омада наметонен нависен доставкатон мекунам эълон духтарако хабар дорен престиж да акция рафтестай аксияи баҳорона инами тамоми намуди либосҳои баҳорӣ овардаган ҳамиқа хушрӯан аз 25 сомон сар мешава ҳам духтарона ҳам писарона баъд медонен борошон ҳамаш бори Гуанҷуу Туркия мана футболкачои хушрӯра диден ҳам худиё ҳастай ҳам ина футболкао ҳастай ҳамаш инами карзинашда 25 сомонай ҳози дигар намудош ҳамаш мода нишон метам ласинкоям ҳастай диден брижа ласина ҳама чи ҳастай иҷа интихоб хулас бисёрай охе биненда 25 сомон бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 6 و 7 дарвоза подвал духтаро омада натонен рақамашон ҳаст нависен доставкатон мекунам на калготкиёи Туркия 25 сомон шудагай аи тараф бошад нигоҳ кунен ҳамаш 35 сомонӣ брижа ҳастай брук ҳастай чизе мегирен нархошон 35 сомон ана иҷада бинен чихе бо футболкачои фасон жимпирак ина брижо брукакои джинс ҳамаи ҳамин ина тараф 35 сомон беҳад хушрӯчаян боварӣ дорум ки аз наздик диден бо маъқултон мешава мана барои садикравак барои берунравак беҳтарин вариантакои хушрӯ ягон ҷо равак даям хушрӯ ёхина биёен як бурак биненда сифатоша ира бинен ишаишда фасон то инамҷара 35 сомони ай духтаро ва ира бинен охи духтаро чихо хушрӯан 35 сомон ана баъд инаи брукакора бинен бори Гуанҷуу Туркӣ 45 сомонӣ мана брукои ҷинси фасон сифатҳои олӣ гуфти гапо 45 сомон ва ишам иям 45 сомон духтаро хушрӯбиша диден безрукавкаи ҷинса 45 сомон марҳамат успед кунен биёем престиж духтаро беҳтарин борора арзон кардагиянд мана ҳамаш фасон то синфои 3-4 размер буда диден ина бачагиёра диден чихо хушрӯ ё хушрӯ чаян духтаро нигоҳ кунен престиж да акция рафтестай ҳамаи ҳаминора 35 сомонӣ кардагиана ира бинен размеро чихелай
خیلی دونه که موندگی عکس کردیم 55 55 سومون میفروختن هاز دونه مونده 35 سومون شدگی ای دخترو رزمیرو هر خیلی موندگی تقریبا ای چند ساله تو چند ساله را دورین همین موها سر میشه تا سیمفوی 3 مکلیک شود ای موها سر میشه تا سیمفوی 3 رزمیر هستی مرامت مدلکای به حد خوشروچه 35 سومون شدگی بیاین اومدن نمیتونن دخترو نویسن دستفکتون میکنن بازار کاروان طرفی تیلو بزرگ داین بین ششم و هفتم دروازه پدوال پرستیژ مرحمت بیاین از نزدیک ببینین باوری دارم با دیدن معقولتون میشه برای براکاشون خوشروی فسونای اینا مدوشم هستن یارم 35 کدگن من اینا مدل وکایم همش 35 سومونی من بینین قیمتیش خوشرویه من مرحمت دخترو شیتاب کنن 35 سومونی دانم خیلی فوتبال کچوی فسونه خریداری کنین тамошобинани азиз престижа ҳози ма ҳамаи аксиҳоша шумода нишон додум ҳози дохил медроем бо аз наздик ма шумода нишон метум ки чӣ новинка овардагиян нигоҳ куненда бинен чӣ хебуракҳои хушрӯ доранд двойка тройка дар ҳақиқат ҳам либосҳои престижни доранд дар нами престиж биёен бозори корвон тарафи тилобозор байни шашуму ҳафтум дарвоза даян падвал да духтаро марамад ира бинен хуч хушрувай падвал даян биёен духтаро омада наметонен бинависен дастафкатон мекунан тройка двойка четвёрка мисол чизе дар курайтона духтаруна писаруна ҳама намуча аз престиж пайдо карда метавонен и платячора бинен охибо чи хушру ҳама намуди борошона биненда духтаро ҳамаш хушру ҳамаш фасон костюм брукако ҳастай ира бинен брукои хушру доранд костюмои хушру доранд пижама хулас чизе ки дар курайтона барои фарзандотон марамат омада аз престиж харидорӣ кунен ман рақамошонам мемонам дар рӯи экран барои маълумоти бештар марамат муроҷиат кунен доставкатон мекунанд агар омада натонен малюткаам доранд диден аз размерҳои ҳамин малютка сар карда то подростковира размер меёбен аз ин нуқтаи савдо манаи спортивкачора бинен охи ҳамаи ҳамин бори нав мана борои новинкаи хушрӯ бинен чиха фасонай плашакошона бинен духтаро плаш мепирсену на плашура бинен духтаро на чиха хушрӯчай ҳама чи ҳастай хулас омада аз наздик бо тамошо карда интихоб кунен